Колхозо, лайкора бзанем, подписаться кунед. Ай колхозот якан. Ина, муборак ша, соҳиби iPhone 17 Pro Max, свети боиш дихе, свет фақат ам боё истифода мебаранд, медуни? Муборак шава, ина ба нархи арзон 1300, 1400 акция кардем, бо плюс подарка дорад то ида, бачо, акция кардем, ака. А колхозо так ҷуши? А центри колхозо, ина бачаи колхозо буд ба пеш. Лайкора бзанем, подписаться кунед, мараҷа. Ина ди, сурат сеугаздагӣ дорад, ди сурат сеугаздагӣ дорад. Ина пачка пачкан 1300, 1400 акция кардем. На бин, кадом я телефон мехаред, наушник подарка. Ина, бачо, мараманам чи, акаҷон? Акай Сайчо ба пеш. Хайна, муборак ша, соҳиби iPhone 17 Pro Max. Кадом бига, чизе бига, бугӯ ки 20 000 харидам, нагӯ 1400, 1500, майла, 20 000 харидам, мегири, катагӣ мекунӣ, мегарди. Ма хеле та истифода давар мошин дори, истифода мебарӣ. Бачо, марамат, лайкора бизанед, подписаться кунед. Кадом дар Қирған айфон мехара, бозори Фаровон, дукони 84, чор намуд айфон овардагим, бачо. Ина бин, марамат, бачаи Колхозобод ба пеш.